дар душанбе аввалин микроавтобусҳои барқӣ ба истифода дода шуданд. Онҳо дар хатти маршрутӣ рақами 8 фаъол шуданд. Микроавтобуси Фотон Таона метавонад 17 мусофир ва ронандаро ҷойгир намояд. Нақлиёти замонавӣ ва бароҳат дорои курсиҳои эргономикӣ, бағоҷи васеъ, тарҳи муосир ва сатҳи баланди бехатарӣ мебошад. Нақлиёт бо кондитсионер, рули бисёрфунксионалӣ ва системаи мултимедиявӣ муҷаҳҳаз шудааст. аз тарафи ҷамъият дар доираи лоиҳаи шаҳри сабз қиём ба беҳтар намудани иқлими пойтахти азизамон равнақ гардидааст. 6 адад воситаҳои нақлиёти барқӣ тамғаи Фотон бо ғунҷоиши 17 нафар ворид карда шуд дар ширкатамон. Дар ин раванд ҷамъият тасмим гирифтааст, ки теъдоди воситаҳои нақлиёти барқии қайдшударо марҳила ба марҳила зиёд намояд. Фотон Таона бо батареяи 80 киловатта муҷаҳҳаз аст ва метавонад бо як заряд тақрибан 350 километрро тай кунад. Яъне як заряд кифоя аст, ки микроавтобус чанд рӯзи пурра бидуни барқ ба мусофирон хидмат расонад. электрокунонии нақлиёт дар душанбе дар чаҳорчӯби сиёсати ҳукумати пойтахт ҷараён дорад. То моҳи сентябри соли оянда пойтахт бояд комилан ба таксиҳои барқӣ гузарад. Автобусҳои мусофирбар низ ба электрикӣ иваз карда мешаванд.